размкориши нуқтаи тоҷик Фаридун Одилов чанд рӯз қабл дар мусобиқаи Игл FC 43 дар шаҳри Москваи Федератсияи Россия камарбанди худро маротибаи дуюм ҳимоя кард. рақиби Фаридун дар ин набард варзишгари испанӣ Энок Торрес ба ҳисоб мерафт. варзишгари тоҷик дар даври аввали нерӯсанҷӣ бо нокаути техникӣ Торресро шикаст дод. пас аз ин пирӯзӣ Фаридун Одилов бо камарбанди худ ба ватан баргашт. дар фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Душанбе парчамбардори кишварро ёрону наздикон, мураббиён ва дӯстдорони ин ҳами варзиш бо гулчамбарҳо ва садои карнаю сурнай пешвоз гирифтанд. Ассалому алайкум. Авваланбор раҳмати калон ки ҳаматон ташвиш кардидам ҷо омадед моро пешвозгирӣ. Раҳмати калон. Ака заштаи паси мо буд беҳад эҳсосот сахт буд. Ака боя ҳам хелаким чӣ хеле шид ки мо ба осонӣ баридем ба сари баланд баргаштем хона. Ака бои рақиби навбати худ озираш ягон чи нест. қатъи калонҳо, қатъи тренерҳо, қатъи акаҳо оле мешинем бо маслиҳат мекунем, бо ҳамакаса ҳамаша таҳлил мекунем, барои омодагии збор боз ҳар мекунем. Ба ҷаноби олии пешвои муаззами миллат ҳазорон раҳматгӯӣ гуфтанем ки ба мо иқа дастгирӣ мекунанд, иқа пештавӣ аст ба тинҷи ободии давлати хидмон ки дар тамоми давлат рафта байрақи хидмона баланд бардошта истодаем. ҳазор раҳмат. дар баробари дигар сокинони ҷумҳурӣ инчунин ҳамдиҳагони Фаридун Одилов низ аз вилояти Суғд ба истиқболи ӯ омада буданд. парчам ба ифтихори сарвари давлат ва варзишгар дар тамоми минтақаи дунё бардошта мешавад ки парчами миллати ман вақте ки баланд шуд, ман худро дар қуллаи боми ҷаҳон ҳис мекунам ва ифтихор мекунам ки ман тоҷик ҳастам, аз Тоҷикистонам, дар ватани озоде ки имрӯз гулгулшукуф шукуфта истода зиндагӣ мекунам ки фарзанди ватани ман муаррифӣ кунандаи миллат парчама бардоштааст. ман алин чиз қатъи ифтихор мекунам. бигзоред сафи фаридунҳо ҳазорҳо шавад, бигзоред сафи фаридунҳо миллионҳо шавад, сафи фаридунҳо ҳар як кӯдаки тоҷик дар набард бурояд. духтарои тоҷик имрӯз мана як духтари тоҷикам бинед дар набард буромада ҷоми ҷаҳонира гирифт. ин рақобати 14-уми Одилов дар муҳорибаҳои омехта ба ҳисоб меравад. ӯ дар 12 вохӯрӣ пирӯз гардида танҳо 2 маротиба мағлуб шудааст. Мирфайёз Одилов падари Фаридун дар бораи рақобати фарзандаш чунин ибрози назар кард. вақте ки ба ё ҳардушон буромадам, ҳақиқатан ростша гуфтан дар кор мо оиламо қатъи иштиги будем. оилам бисёр вақт дида наметавонад, вай буромада рафт ман намебинам гуфта, хай мо худо мо ҳамин дуо хунда нигаҳ карда истодем. дар раунди якум дар 3 минуту 37 секунд мушарраф гард ки писари моба бо нокаути техникӣ ғалаба ба даст овард. вохӯрии навбатии Фаридун Одилов дар лигаи Игл FC санаи 24 марти соли 2022 доир мегардад. рақиби навбатии ӯ размовари шинохтаи Федератсияи Россия Александр Шмеленко ба ҳисоб меравад. ба иттилои мураббии Фаридун Раҷабалӣ Баёнов дар сурати пирӯзӣ ӯ метавонад ба UFC роҳ ёбад.